Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷи ҳамакаса бардори азиз хелен созен хубин саломатиякатон созай настренотон созай дарихне ки дагиҷои намитовен бардори азиз гӯш кинед ки дар имрӯзан авор ма дар чӣ рӯй кардагиам ва чира гап мезанем. Дар имрӯзан авор бардори азиз мошини Kia Rio рӯй кардагиан. Мошини Kia Rio дар Москвае. Opel Caravan аст дар Тоҷикистон трактори соли 2013 рӯй кардагиан. Беҳад як трактори фасонай. Замин рӯй кардаги нестане ки ба қачаҳои фурӯшӣ рӯй кардагиан. Ба қачаакҳои фурӯшӣ гарини хишване ки хонаҳои заминӣ сар мешавад шаҳри Ваҳдат, шаҳри Роғун ва дигар ҷоҳо. Квартираҳои арзони арзон аст дар шаҳри Ваҳдат, ана ноҳияи Фархор ва шаҳри Душанбе. Хизихи видео ҳамия ки ана дуконната квартира 125,000 сомон ай. Ва дигар чизои арзон ам рӯй кардаган. Видеои имрӯзро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. боварӣ дорам ки ягон хонаи заминӣ ё квартира шумода маъқул мешавад. Дӯстони азиз, як дона лайки бепула бижиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. Ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар номерои WhatsApp ма бинависен. Ана ки меҳри мо суста. سلام مادران و بانوان خانشین. فهمیدم که در جستجوی کار هستید. میخواهید که کاری سبک و خوبتر باشد. پس مرحمت همراهی ما کار کنید. در این کار تنها با طریق تلفن و اینترنتی که در تلفن خود پیوست شده است لازم است. این کار بهترین کار است. در خانه نشستم در پیش فرزندان خردسال خود کار میکنید. صاحب جای کار میشوید و معاش خوب میگیرید. در این کار زیاده از هزار زنهای تاجیک ما کار و فعالیت دارند. صاحب معاشهای خوب گشته‌اند. اگر که خواهید کار کردن پس رقم های در روی اکران بوده زنگ زنید. کار در شرکت فابلیک است. شرکت فابلیک بهترین از شرکت است که 25 سال شده در روی جهان کار و فعالیت میکنند. پس مرحمت شتابین. دوستانی عزیز، подписчикои муҳтарам канали Сауду Теҷи ва чаячкидор навора сар мекунад. ана меҳмонои муҳтарам иҷозат фармоед навора сар кунам. Дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ номаш Тоҷирон будай. Гӯш кесен. Трактори фурӯшӣ номаш Тоҷирон. Мақсад ки трактори простои нестаи. Соли баромадаш 2013 сӯзишворӣ саралка, мотораш 285 мега, коробкаш механик ҳуҷҷатош 100%, 4 та баллони пачка. 4 баллон пачка мегири ба 2 сол мисол ана баллонош хурда намешавад. 4 та баллони нав. Адрес бардро ноҳияи Ёвонда қарор дора. пешхи тракторчаи зурай мардак боре. Нархиш 80,000 сомонӣ мега. Касе харидор бошен арзон мешава. Пули урусишам дар бар экран нависагим. Номерои телефони поёнгиш имо WhatsApp дора кор мекунад, занг бизанед. دوستانی عزیز، مگذاریم با دیم اعلان امروزه همین برادر را گوش کنیم. به قچه‌هاش از سیامکا کردگی بشخی یک به قچه‌های فاسون خشرویده پول داشته باشین بردور از بخرین اوزی معلومات شخصش گپ میزنم یکا گوش کنین شا. سلام علیکم برادران و خواهشمندانی به قچه‌های سیمنتال تو زاکای راسیا آوردگیان مرحمت کدومی که خریدار باشه 3 دونه دایجا 3 دونه دیگه داینای اوغلی طرفانگی اینا یوش نو 7 ماه است نکرد اینا یوش باشن نو اینا یک دونه 5 ماه دیگه داریم که اگر خواهشمندا باشن با زمین و یا که ماشین قطعی علیش میشین اصلا اینا یوش باشن یوش هم همو 7-8 ماه یک دونه دوانشون 5 ماه تمام خود دخلوکشون اکا 100% میخرن گارانتی خطی اینا مرحمت بینید اینا نیم ساعت نشید نمی اخرا رو پر میکنیم در سیکون میخرن امارا خود دخلوکشون خیلی علافی علاویده ندارن داجه کای گند میره خالی میخرن. подписчикои Сауду Теҷи касе подписатсия кардагин хоҳиш мекунам як дона лайки бепула бо ягон қошиқчаи шакархӯрӣ бизанен ва ҳам якара гӯш кунед. салому алайкум бародарон. ба ҳамаи мардами кавбоз кадоме дар қафаси туркӣ ҳалқаи туркӣ махсус боша марҳамат ҳамин номерҳоро дар бораи экран мемонем дар ҳамин номерҳо занг бизанед. дар душанбе ба ҳамаи ҳамин тоҷикистон доставка мекунем. доставкаш бесплат наҳад. нархиш 400 сом ҳар як донаш. қафастош 300 сом. бо муомилат дора харидор ки телефон кунад бо мақсад ягон сум агар худаш бия бигира ягон сум скидка мекунем. не ки агар бигӯя ки не доставка ба хонам нароӣ ки адрес хонаш намепартия мақсад ба хонаш нароӣ мекунем ҳам 400 сом. бардори азиз, хайхтон фаҳмиден ҳама гапа чапа. мисоли номерои телефонаш имо WhatsApp дора. агар ягон маълумоти иловагӣ мефоратон бигирен номерои телефонаш да занг бизанен, WhatsApp имошда бинависен.
бардури азиз, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза як мошинчаи фасони дигара гап мезанем. бовар ки агар ин мошин дар тоҷикистон мешид ку ма ҳозир мехаридамаш, не ки афсӯс бардури азиз, ин мошин дар Москва қарор дора. бардуре ки дар Москва дар муҳоҷирӣ қарор дорен, яъне ки дар Федератсияи Россия, бардури азиз бо диққат гӯш кунед. мошини фурӯши Kia Rio ана дар кузофи хетчбек соли баромадаш 2010 солай бардури азиз. сӯзишвориш бензин, коробка механик, моторош 1.4, мошин гарини мисол экономични камразходай. адрес бардуро город Москва гуфтак бугу. нархиш 350,000 рубл бардури азиз. 350,000 рубл бардури азиз, мошини 2010 метонен ки бихарен. соҳибиш мега ки алиш мешавад дар тоҷикистон ягон мошини астраҷи ё астраҷи караван ё зафира боша. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, рӯз комментарияро аҳамият метам. апай озода навистай ки салом ачкидор, несте ягон хона ай Узбекистон. дидем бардури азиз, моро ай ҳама ҷо тамошо мекунанд. иншоалло бо дастгирии шумо, бо ёрдами шумо имрӯз пага 70,000 подписчик мешем. раҳмат мегӯм ҳамаи шуморо барои дастгиритон, барои лайкотон, барои дар комментария фикрҳои беҳтаринтон менависен. зинда бошен апай озодаҷон, раҳмати калон барои комментарият. худованд нигаҳбонат боша ва дар ҳаққи мо ҳам бардури азиз як дуоӣ некунен дар комментария ва навора гӯш кунен далши. бардури азизам, хонаҳои заминиро гап мезанем. бо квартирам ҳасте. дар ин видео як бор дига даётон биёрам. дӯстони азизам, ин хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар шаҳри Роғун, деҳаи Роҳи Сафед. гӯш кесен бардури азиз, шаҳри Роғун, деҳаи Роҳи Сафед. 6 сотиқ замин дасте дар хонаи хушрӯ кардагӣ, кухни, ҳамом, дардрун шай, 72 плошад метр нависагӣ, 72 плошад метр бардури азиз. ремонти хона миёна мега овсвеч ҳасте ҳуҷҷатҳош 100%, гирди хона маҳкам кардагӣ. дӯстони азиз, холоса хонаи хушрӯи фасон айда. нархша ана гуфта ки 210,000 сомонӣ бигӯ, арзон мешава. алиш ҳам мешава бардури азиз ба квартира, яъне ки сексия қатъиам алиш мекадай. номерои телефонаш ҳастай, номерош WhatsApp ам дора, занг зада ана хонаи арзонаи шаҳри Роғун ё бихарен ё алиш кунен ба квартира. бардури азиз, хаста набошед. мегзарем ба шашум эълони имрӯза. як мошинчаи фасони арзони хушрӯаки дига мо дороӣ кардагиам. бо диққат гӯш кунен. мошини фурӯшии Opel Astra F меганаш бардури азиз. мумкин бисёрат бидонен Opel Astra F дар кузофи караван. соли баромадаш 1996, моторош 1.6 пиррастояи сӯзишвориш газ бензин. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега ҳуҷҷат кондитсионер дора. ина рӯзпуга зимистон мегзара бардури азиз, ана ҳаво гарм мешавад, тай кондитсионерда ёнбош мекунед, мисол вақти бекорӣ дар имдирни мошин. хулоса ҳуҷҷат кондитсионер доштай, адрес бардуро шаҳри Норакда қарор дора, нархша 43,000 сомонӣ мега. мошини тозаи хушрӯи насамделёхи 96 сол, 43,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. номерои телефони поёнгиш WhatsApp ам дора. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. як квартираи арзони дигара гап мезанем. ай шаҳри Ваҳдат, бардуре ки ай шаҳри Ваҳдат моро тамошо кардесен ё дар ғарибӣ қарор дорен, ай шаҳри Ваҳдатен, марда гӯрен ами квартираро бихарен. квартира тозаи хушрӯ фасон ай. гӯш кунен. квартира фиши қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, рӯ парӯи медучилиш. як хонага квартира дар шашум этаж қарор дорад, 52 квадрат метрай. ремонти хона замонавӣ кардагиай ба дараҷаи оли шеохӣ. овсвеч мега ҳаста ҳуҷҷатҳош 100%. нархи квартира бардури азизам 240,000 сомон мега. 240,000 сомон. агар бигем ки номероро ай канали савдотиҷа гирифтам, шумо да бо арзон мекна. соҳиби квартира мега ки агар ягон мошини мисол мошини соз, мисол мошини тоза боша, болоиш суман битен мешава. дута номери телефон шамондагим, номерои поёнгиш WhatsApp ам дора бардури азиз. агар шумо да квартираи арзони фасони хушрӯ дар шаҳри Ваҳдат дар кор боша, рӯ парӯи медучилиш, ана занг зада бихаренаш. бешхи нархи зур будай. як хонага 6 этаж 52 квадрат ай бардури азиз, рӯ парӯи медучилиш, точкаи зурай. нархиш 240,000 сомон. занг бизанен, маслиҳат кунен. бардури азиз, подписчикои муҳтарам, хаста набошед. мегзарем ба 8 эълони имрӯза. як хонаи фасони дига мо дороӣ кардаган ай шаҳри Ваҳдат. бо диққат гӯш кунен. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ана қишлоқи Шаҳристон. қишлоқи Шаҳристон бардури азиз, номи пешинаш қишлоқи Қирғизон мегуфтиянаш. хонаи деэтажаи фасони хушрӯ кардагӣ, 5 сотиқ заминаи, 4 дархона болода, 4 дархона поёнда, 4 та подвал дора, як хонаи времянка бо дастурат мебинен. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. рӯ парӯи хонада мактаби Чайковский бидай, қариби масҷиди ҷумъахонӣ.
нархи хона бардурои азизам 700,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мешава. мошин ё квартира дошта бошен агар болои сумам битен мешидай. номерои телефоныш аст, занг зада маслиҳат кунед. бачаочам хия кофе талха биза ки ба фикрам ховуд бурдисай. мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. яду се квартираи арзона гап мезанем, баъд шаба хайра мехонем. бардурои азиз хеле ки дар аввали видео гуфтам духонага квартира 325,000 сомон. ина вақт соат минут шома дузиамора гап мезанам. квартира фиши қарор дора дар ноҳияи фархор. духонага квартира дар 2 этаж қарор дора 80 квадратни метраи. домои пешина квартира ремонт кардагия соҳиби квартира маълумот додагия ки духонагаи фурӯшӣ дар 2 этаж қарор дора ноҳияи фархор назди варзишгоҳи марказӣ. назди ана варзишгоҳи марказӣ ноҳияи фархор дар бардурои азами квартира будай. нархиш 125,000 сомонӣ. духонага 2 метр ноҳияи фархор 125,000 сомон. квартира занг бизанем бихарен ша. бисёри бардурои ғарибӣ моро тамошо мекунанд, мегӯянд ки шаҳри душанбе квартира бимон. гап нест бардурои азиз. чӣ квартира хона чизе ки дар кораи комментарияда сухан кунед, ман арзонтар ёфта дар шумо реклама мекунам. дӯстони азиз, хулоса квартира ин квартира десен қарор дора дар шаҳри душанбе. якхонага квартира дар 4 этаж қарор дора 28 квадратни метрай. шаҳри душанбе ана район жилмастӣ нависага бардурои азиз. ана домои пешина квартира ремонт кардагия хона соҳиби хона гуфтагия ки хона отоплени дора. срочнине ки мефурӯшемаш. нархиш 190,000 сомон таргават мекуна. чӣ хеле гуфтам бардурои азиз, якхонага 4 этаж 28 квадрат шаҳри душанбе жилмастӣ 190,000 сомон. харидори аниқ бошен зангш бизанед. бардурои азиз, мегзарем ба 11 элони имрӯза. ин квартира десем бардурои азиз қарор дора дар шаҳри бохтар, яъне ки ана қарғанда қарор дора. бо диққат гӯш кунед. квартира фиши қарор дора дар шаҳри бохтар, тарафи тец кривой, дом 4 этажа панелни. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дора 35 квадратни метрай. ремонти хона миёнае мега. об свеч ҳаста ҷатор 100%, термос ана тапчан стенка места. панели домои бардурои азиз, домои явански мисол мумкин бисёрат бидонед, домои явански баланд ва кишод мешава. хонаош баланда мисол калони хушубдай. нархиш 260,000 сомон мега, арзон мекуна. номери телефонаш WhatsApp дора. касе дар мисол квартира дар кораи шаҳри бохтар, тарафи тец кривой занг зада маслиҳат кунед. ин номераш бардурои азиз WhatsApp ҳам доштай кор мекуна. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ки ҷое ки мошини Kia Rio аст, ки ҷое ки мошини Caravan аст, ки ҷое ки трактори мисол ана трактори 2013 буд бардурои азиз аст, ки ҷое ки хонаи заминӣ аст, ки ҷое ки квартираи фурӯшироӣ кардан ҳаракат кардан барои шуморо нархи навоша гуфтам. хай фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд шеринар, ака маъқул шид нашид барои ами ана канали бачааш ки дорам як дона лайки бепала ба ягон қошиқчаи шакархӯрӣ бизанен ё ба ягон попши кандагӣ бизанен бардурои азиз. бисёре бо дар комментария менависад ки ба попши кандагӣ задем лайка. хулоса бардурои азиз, дастгирӣ кунед, як дона лайки бепала биҷиқен. ана раҳмат мегум барои дастгиритон, раҳмат мегум барои лайкотон, раҳмат ки дар комментария фикрои беҳтаринтон менависен. раҳмат мегум ки бардуро мисол бисёраш мара мефаҳма, каналда подписатсия мекуна. худованд нигаҳбонтон боша бардурои азиз. ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. худованд нигаҳбонтон боша бардурои азиз. худона эҳтиёт кунед. хаяка.